Салом алейкум, хонандагони азиз. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо алгебраи синфи ҳафтумро меомӯзем. Имрӯзина параграфи мо бахшида шудааст ба параграфи якум, ки ифодаҳо ном дорад. Мавзӯи имрӯзии мо бошад ба дарси якум рост меояд, ки он ба ифодаҳои ададӣ бахшида мешавад. Биёед дар аввал мафҳумҳоро дида баромада, баъд ин мафҳумҳоро бо мисолҳои мушаххас мустаҳкам кунем. Таъриф: ададе ки дар натиҷаи иҷро кардани амалҳои ифодаи ададӣ ҳосил мешавад, қимати ифодаи ададӣ ном дорад. Агар дар ифодаҳо амали тақсим ба нул вохӯрад, ин гуна ифодаи ададӣ қиматӣ надорад, зеро тақсим ба нул имконнопазир аст. Яъне мо ҳангоми иҷро кардани амалҳои арифметикӣ онро ба назар гирем, ки вақте ки ададро ба нол тақсим намоем, дар ин ҳолат ифода маъно надорад. Ин буд мафҳумҳои асосии мавзӯи имрӯзии мо. Биёед ин мавзӯъро бо якчанд мисолу масъалаҳо мустаҳкам кунем. Масъалаи якумро дида мебароем. Дар масъалаи якум чунин гуфта шудааст: тарафҳои росткунҷа ба 4 сантиметр ва 6 сантиметр баробаранд. Суммаи дарозии тарафҳои он периметри росткунҷаро ҳисоб мекунем. Барои ҳисоб кардани периметри росткунҷа мо бояд барии росткунҷа ва дарозии росткунҷаро бояд донем. Фарз мекунем, менависем дар ин ҷо масъалаи якум ва дар он дода шудааст. Дар шарти масъала ба мо ду тарафҳои росткунҷае дода шудааст, ки тарафҳои он мувофиқан ба А баробари 4 сантиметр ва Б баробари 6 сантиметр дода шудааст. Талаб карда мешавад, ки периметри росткунҷаро ҳисоб кунем. Барои ҳисоб кардани периметри росткунҷа, чӣ хеле ки ба ҳамаамон маълум аст, росткунҷа аз 4 тараф иборат аст, ки тарафҳои муқобили он бо ҳам баробаранд. Инро ба назар гирифта формулаи зеринро қайд мекунем, яъне P баробар 2 зарби дар дохили қавс А ҷамъи Б. Барои ҳисоб кардани периметри росткунҷа формулаи додашударо ба назар гирифта қимати ин ифодаро ҳисоб мекунем. Ба ҷои А адади 4-ро мегузорем, ба ҷои Б адади 6-ро мегузорем ва қимати онро ҳисоб мекунем, ки дар натиҷа қимати ифодаи ададӣ ҳосил мешавад. Ҳисоб мекунем: 2 зарби 4 ҷамъи 6 баробар аст ба 2 зарби 4-ро ба 6 ҷамъ намоем, адади 10 ҳосил мешавад. Ҳангоми 2-ро ба адади 10 зарб кардам, адади 20 ҳосил мешавад, ки ченики онро бо сантиметр ифода мекунем. Пас дар натиҷа дар ҷавоб чунин қайд мекунем, ки суммаи дарозии ҳамаи тарафҳои росткунҷа мувофиқан ба 20 сантиметр баробар аст, ки ин ҷавоби масъалаи якум ба ҳисоб меравад. Мисоли дуюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли дуюм чунин гуфта шудааст: амалҳоро иҷро кунед ва дар поён амалҳои зерин дода шудаанд. А 3 тақсими 5 ҷамъи 6 тақсими 7, дар мисоли Б бошад 4 тақсими 9 зарби 3 тақсими 8. Инро иҷро мекунем. Мисоли 2 қайд мекунем ва дар зерин ду мисол дода шудааст. Дар мисоли аввал чунин омадааст: 3 тақсими 5 ҷамъи 6 тақсими 7 баробар. Дар мисоли Б бошад 4 тақсими 9 зарби 3 тақсими 8 дода шудааст. Мо бояд қимати ададии ин ифодаро ҳисоб кунем. Барои ҳисоб кардани қимати ададии ин ифода бояд ба касрҳои додашуда махраҷи умумӣ орем. Махраҷи умумии ин ду касрҳо, чӣ хеле ки шумо мебинед, 5 ва 7, махраҷи умумӣ ё ин ки ХКУи ададҳои 5 ва 7 ба адади 35 баробар аст. 35-ро ба 5 тақсим намуда 7-ро ҳосил мекунем. 35-ро ба 7 тақсим намуда 5-ро ҳосил мекунем. 7-ро ба 3 зарб кунем 21, ҷамъи 5-ро ба 6 зарб занем адади 30 ҳосил мешавад. Дар натиҷа суратро ҷамъ мекунем, яъне 21 ҷамъи 30 ба мо адади 51 ҳосил мешавад. 51-ро ба адади 35 тақсим мекунем. Ҳангоми 51-ро ба адади 35 тақсим кардан, қисми бутуни онро ҷудо мекунем, яъне касри омехтаро табдил медиҳем. Як бутун дар махраҷ 35 буда, дар сурат бошад ба мо адади 16 ҳосил мешавад, ки ин натиҷаи мисоли А ба ҳисоб меравад. Чӣ хеле ки дар мисоли Б мебинед, 4 тақсими 9 зарби 3 тақсими 8 дода шудааст, ки бояд қоидаи зарби ду касрҳоро ба инобат гирифта онҳоро зарб кунем. Менависем 4 зарби 3, яъне суратро бо сурат зарб мезанем, махраҷро бо махраҷ зарб мезанем. Дар натиҷа ҳангоми зарб кардани ду касрҳо мо бояд ихтисори онро низ ба инобат гирем. Азбаски адади 4 бо адади 8 ихтисор мешавад, яъне онҳо ба як адад каратия мебошанд, онҳоро ба 4 тақсим карда ҳосил мекунем. 4-ро ба 4 тақсим кунем 1, 8-ро ба 4 тақсим кунем 2 ҳосил мешавад. Айнан ҳамин тавр ададҳои 3 ва 9-ро мувофиқан ихтисор карда 1 ва 3-ро ҳосил мекунем. Дар натиҷа 1-ро ба 1 зарб кунем 1, 3-ро ба 2 зарб кунем адади 6 ҳосил мешавад, ки ин натиҷаи мисоли дуюми Б ба ҳисоб меравад. Биёед мисоли сеюмро ҳамроҳи шумо дида бароем. Дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст: ҳисоб кунед. Дар ифода касри зерин ҷой дода шудааст, ки он ба намуди 6,1 тақсими 3 минуси 8 дода шудааст. Онро мувофиқан ҳисоб мекунем. 6,1 тақсими 3 минуси 8. Барои ёфтани ё ин ки ҳисоб кардани қимати ададии ин ифода, чӣ хеле ки аз ин ифода маълум аст, мебинед 6,1 тақсими 3 аз адади 8 хурд аст. Пас мо ҷойҳои ин ду ҷамъшаванда ё тарккунанда ва таркшавандаро иваз карда чунин менависем: минуси 8 ҷамъи 6,1 тақсими 3 менависем. Аз ин ду ифода адади манфиро аз қавс мебарорем. Дар натиҷа 8 минуси 6,1 тақсими 3 ҳосил мешавад. Баробар адади 8-ро ба намуди касри омехта табдил медиҳем. Яъне чунин навиштан мумкин аст: 7,3 тақсими 3 минуси 6,1 тақсими 3. Дар натиҷа аломати минусро менависем. Аз қисми бутуни каср қисми бутуни онро тарҳ мекунем, яъне 1 ҳосил мешавад. Махраҷи умумии ин ду касрҳо мувофиқан ба 3 баробар аст. Аз адади 3 1-ро тарҳ карда адади 2-ро ҳосил мекунем. Пас қимати ададии ин ифода баробар шуд ба минуси 1,2 тақсими 3, ки ин мисоли сеюм ба ҳисоб меравад. Мисоли чорумро дида мебароем. Дар шарти мисоли чорум чунин омадааст: тартиби иҷрои амалҳоро нишон дода қимати ифодаро ёбед. Дар поён ду мисол оварда шудааст, ки онҳоро мувофиқан иҷро мекунем. Дар мисоли аввал чунин омадааст: дар дохили қавс 6 тақсими 7 минуси 3,2 тақсими 5 зарби 6,5. Биёед аввал мисоли А-ро иҷро карда, баъд мисоли Б-ро ҳамроҳи шумо дида бароем. Дар шарти мисол чунин омадааст, ки мо бояд тартиби амали ифодаро нишон дода, баъд қимати ададии онро ҳисоб кунем. Дар аввал дохили қавсро ҳисоб мекунем. Пас аз ҳисоб кардани дохили қавс онро ба адади нишон дода шуда, яъне 6,5, онро зарб мекунем. Ин гуфтаҳоро дар поён иҷро мекунем. Яъне 6 тақсими 7 минуси 3,2 тақсими 5. Барои иҷро кардани ин ифода мисли мисоли сеюм мо бояд ҷойҳои ин ду ададро иваз кунем, барои он ки адади 6 тақсими 7 аз адади 3,2 тақсими 5 хурд аст. Пас минусро ба инобат мегирем, яъне ки минусро аз қавс мебарорем ва чунин ифодаро ҳосил мекунем: 3,2 тақсими 5 минуси адади 6 тақсими 7-ро менависем. Анакнун минусро мегузорем. Аз қисми бутун қисми бутунро гирем, ба мо 3 бутун ҳосил мешавад. 5 ва 7 махраҷи умумӣ ба адади 35 баробар аст, яъне хурдтарин карити умумии он ба 35. 35-ро ба 5 тақсим кунем 7, 35-ро ба 7 тақсим кунем 5 ҳосил мешавад. 7-ро ба 2 зарб кунем 14, минуси 5-ро ба 6 зарб кунем адади 30 ҳосил мешавад. Ин баробар аст ба минуси. Азбаски аз адади 14 адади 30-ро тарк кардан мумкин нест, пас мо аз адади бутун як воҳид кам мекунем, яъне дар натиҷа минуси 2 ҳосил мешавад ва 35-ро бетағйир гузошта адади 35-ро ба адади 14 ҷамъ мекунем ва дар натиҷа чунин ифодаро ҳосил мекунем: 35 ҷамъи 14 минуси 30 дар натиҷа баробар минуси 2 бутун. Анакнун суратро табдил медиҳем. Аз адади 35 30-ро тарк намуда 14-ро ҷамъ мекунем. Ин тарз хеле қулай мебошад. Яъне ба мо адади 19 ҳосил мешавад. 19 тақсими 35 ҳосил шуд. Ин амали якум ба ҳисоб меравад. Анакнун амали дуюмро ҳамроҳи шумо иҷро мекунем. Яъне дар амали дуюм мо бояд ифодае ки дар дохили қавс мавҷуд буд ба адади 6,5 зарб кунем. Минуси 2,19 тақсими 35 зарби 6,5. Дар натиҷа мо бояд ин касрҳоро дар аввал табдил дода ба намуди касри нодуруст табдил диҳем ва мувофиқи қоидаи зарби ду касрҳо онро иҷро кунем. Пас минусро бетағйир мегузорем. Касри 2,19 тақсими 35-ро ба намуди касри нодуруст табдил медиҳем. Барои ин махраҷро бетағйир мегузорем, яъне 35-ро навистем. Адади 2-ро ба адади 35 зарб мекунем, яъне 70 ҳосил мешавад. 70-ро ба адади 19 ҷамъ кунем, адади 89 ҳосил шуд. Инро менависем. Зарби адади 6,5-ро ба намуди каср чунин навишта мумкин аст: 65 тақсими 10. Ихтисорро иҷро мекунем. Дар натиҷаи ихтисор, чӣ хеле ки аз ин ҷо маълум аст, ададҳои 35 ва 65 ба адади 5 каратиянд, яъне ки ба 5 тақсим мешаванд. Пас ихтисор мекунем. 65-ро бо 5 тақсим намоем, 13 ҳосил мешавад. 35-ро бо 5 тақсим намоем, адади 7 ҳосил мешавад. Дар натиҷа минусро қайд мекунем ва адади чунинро ҳосил мекунем: 89 зарби 13 тақсими 7-ро ба 10 зарб кунем, адади 70 ҳосил мешавад, ки ин баробар аст ба минуси 89-ро ба адади 13 зарб кунем, адади 1157 ҳосил мешавад, ки онро ба адади 7 тақсим мекунем, ки ин натиҷаи мисоли чоруми А ба ҳисоб меравад. Анакнун биёед ҳамроҳи шумо мисоли Б-ро дида бароем. Дар шарти мисоли Б чунин омадааст: тартиби иҷроиши амалҳоро нишон дода қимати ифодаро ёбед. Ва он чунин аст. Б менависем. Дар қавс ба мо чунин ифода дода шудааст: 2 дар дараҷаи 7 тақсими 32 минуси 2 дар дараҷаи 4 тақсими дар дохил зарби дар дохили қавси дигар бошад 3 дар дараҷаи 4 минуси 61. Барои ҳисоб кардани ин қимати ифода амалҳоро нишон медиҳем, баъд қимати ифодаи онҳоро ҳисоб мекунем. Якум қавси якумро иҷро мекунем, ки дар он амали тақсим, дуюм амали тарҳ, сеюм амал ин қавси дуюм мебошад ва дар натиҷа чорум амал ду қавсҳоро зарб мекунем. Менависем. Яъне дар натиҷа мо қимати ададии ифодаро ҳосил мекунем. Якум, 2 нишондиҳандааш 7 тақсими 32. Барои иҷро намудани ин амал мо метавонем 2-ро ба дараҷаи 7 мебардорем. Чӣ хеле ки маълум аст аз курсҳои поён, 2-ро ба дараҷаи 7 бардорем, ин маънои онро дорад, ки 2-ро мо бояд 7 маротиба худ ба худ зарб кунем. 2 зарби 2 зарби 2 зарби 2 зарби 2 зарби 2 ва зарби 2. Ҳисоб мекунем. 4 4 4. 4-ро ба 4 зарб кунем 16, 16-ро ба 4 зарб кунем 64 ва 64-ро ба адади 2 зарб кунем, ин ба адади 128 баробар аст. Пас 128-ро ба адади 32 тақсим мекунем. Дар натиҷа ҳангоми 128-ро ба адади 32 тақсим кардан, 2 нишондиҳандааш 2 ҳосил мешавад. Ва дар он 2-ро ба дараҷаи 2 бардорем, адади 4 ҳосил шуд, ки ин амали якум ба ҳисоб меравад. Амали дуюмро иҷро мекунем. Дар ин ҷо аз адади 4 тарк мекунем, 2 нишондиҳандааш 4. Ин баробар аст ба адади 4 минуси 2 нишондиҳандааш 4, ин ба адади 16 баробар аст. Онро қайд мекунем. Аз 4 16-ро тарк кунем, минуси 12 ҳосил шуд. Амали сеюмро дида мебароем. Дар амали сеюм қавси ки дода шудааст ба намуди се нишондиҳандааш 4 минуси 61. Онро иҷро мекунем. Менависем амали сеюм се нишондиҳандааш 4 минуси 61. Ин баробар аст серо ба дараҷаи 4 бардорем 81 минуси 61 ҳосил мешавад. Аз адади 81 ҳангоми 61-ро тарк намоем, адади 20 ҳосил мешавад. Дар натиҷа дар амали чорум минуси 12-ро ба адади 20 зарб мекунем ва минуси 240 ҳосил мешавад, ки ин қимати ададӣ ҳосил шуд, ки натиҷаи мисоли чорум ба ҳисоб меравад. Мисоли панҷумро дида мебароем. Дар шарти мисоли панҷум чунин омадааст: амалҳоро иҷро кунед. Дар мисоли панҷум ифодаи ададӣ дода шудааст, ки он ба намуди 2,1 тақсими 3 зарби 3 тақсими 10 ва тақсими 2,4 тақсими 5 баробар аст. Барои ҳисоб кардани қимати ададии ин ифода амалҳоро нишон медиҳем. Якум, ду касрҳоро зарб мекунем ва дар натиҷа аз ҳосили зарб ҳосили тақсимро иҷро намуда, баъд ҷавоби онро қайд мекунем. Биёед ин амалҳоро дар поён дида бароем. Якум, менависем 2,1 тақсими 3 зарби 3 тақсими 10 баробар. Барои ҳисоб кардани қимати ин ифода 2,1 тақсими 3-ро ба намуди касри нодуруст менависем. 3-ро дар махраҷ менависем. 3-ро бо 2 зарб кунем 6, 1-ро ҷамъ кунем 7 ҳосил мешавад. Зарби 3 тақсими 10. Аз ин ҷо 3-ро ихтисор мекунем ва дар натиҷа 7 тақсими 10 ҳосил мешавад. Ин қоида қоидае ки дар синфи шашум аллакай шумо омӯхта будед. Дуюм, адади 7 тақсими 10-ро ба касри 2,4 тақсими 5 тақсим мекунем. Аз ин ҷо 7 тақсими 10-ро бетағйир мегузорем. Тақсими 2,4 тақсими 5-ро ба намуди касри нодуруст табдил медиҳем. Яъне махриҷи онро бетағйир мегузорем. 2-ро ба 5 зарб карда 4-ро ҷамъ мекунем. 14 ҳосил мешавад. Касри якумро бетағйир мегузорем. 7 тақсими 10 зарби ҷойҳои сурат ва махриҷи ин касрҳоро иваз карда ҳосил мекунем. Яъне 5 тақсими 14 ҳосил мешавад. Ҳангоми зарб кардан мо бояд ба ин навбат гирем 7 ва 14 ихтисор мешавад, 5 ва 10 ихтисор мешавад. Онҳоро ихтисор карда қимати ададии зеринро ҳосил мекунем, яъне 1 тақсими 4 ҳосил мешавад. 1 тақсими 4 бошад, ин ба намуди касри даҳӣ ба 0,25 баробар аст. Пас қимати ифодаи мисоли панҷум баробар аст ба 0,25. Ин буд мавзӯи имрӯзии мо. Барои мустаҳкам кардани мавзӯъ ба шумо якчанд мисолҳо пешниҳод карда мешавад, ки онҳоро бояд иҷро кард. Бо ҳамин мавзӯи мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда муваффақ бошед.